ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 4 ноябри соли 2021 1000 рубл 157 сомониву 10 дирам, $100 1128 сомониву 30 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. Аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра нархҳо аз 40 000 сомонӣ сар мешаванд. хона дар шаҳри Душанбе бо нархи 130 000 сомонӣ ҳастай. Барои ҳамин ҳатман навора то охир тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кор. Бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент. Як хонага квартира бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва соҳибаш мегӯяд ки боз як варианти беҳтарин барои он шахсоне ки дар хонаи беҳтарин бо ремонтҳои нави замонавӣ, мебелҳои дастсозӣ барои худи хона, ҷавобгӯй ва обгармкунаку кондитсионерҳои замонавӣ зиндагонӣ кардан мехоҳанд. дар ошёнаи 3 дар яке аз беҳтарин домҳои шаҳрамон ки дар ин ҷо танҳо одамони обрӯманди шаҳрамон истиқомат мекунанд, доми ҳумо бо нархи дастрас ба фурӯш гузошта шудааст. дар наздикии дом литсей, мактаби миёна, боғчаи бачагона, бозори матто ва мағозаҳои хуб ҷойгир аст. барои харидории аниқ тахфиф вуҷуд дорад. нархи хона 195 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Моинкач. 7 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳамаш тайёрай, фақат медурӯеву зиндагӣ мекунӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат дӯстони азиз, нархаш 450 000 сомонӣ мебошад. доллар ва рубл дар рӯи экранай. аз номи канали Dom.tj гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар поёни корвон назди масҷиди муфтӣ. духонага, кухня, душвая ҳамаш ҳаст. нархи хона 210 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. заминҳои фурӯшӣ дӯстони азиз, 2 та замин мебошад, ҳардуш аз як одам. марҳамат аз якумаш сар мекунем. ноҳияи Рӯдакӣ, теппаи Самарқандида ҷойгир аст. 3 сотиқ замин мебошад. ҳуҷҷатош ҳаст. аз роҳи Аманал 3300 метрай, аз роҳи теппаи Самарқандӣ 150 метрай то пеши замина. об, свет да пешаш ҳастай. нархи замин 70 000 сомонӣ мебошад. боз дуюм замин ҳаст дӯстони азиз, дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Тахти Алиф. иш аллакай 7 сотиқ замин мебошад. фундаменташ рехтагия барои 4 дар хона, калидор, баня, кухни дарунужда. ҳуҷҷатҳош қонунияи сертификат дорад. об, свет пешашда ҳаст. нархаш 40 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. аз номи канали Dom.tj гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор срочна фурӯхта мешавад. 3 дар хона дорад, дар 6 сотиқ замин ҷойгир аст. ҳамаи шароитош қатӣ. об, свет, аловхона, оғил, баня, барак, ҳамаи ремонтош будшудагиай, гирду атрофаш сементблок қатӣ маҳкам кардагиай. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Тоҷикистон имо WhatsApp доранд. рақамҳои Россия бошад, имо WhatsApp ҳам доранд. номерои тоҷикӣ бисёри вақт кор намекунанд дӯстони азиз. агар харидори аниқ боша, арзон мешавад. дар номерои Россия гудоктен, ман худам занг мезанам, мега соҳибаш. нархи хона 230 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага, духонага кардагиан дӯстони азиз, 46 метри квадратӣ мебошад. дар 8-ум ошонаи дома мутаассифона соҳибаш нагуфтагиай советӣ мебошад ё ки новостройка, не ки фикр мекунам новостройкаяй.
хона ремонт дорад, домам лифт дорад. Дар 9 километри шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Дар наздикии хона садик, масҷид, бозорча, аптека ҳаст. Транспортам ҳамаи чӣ ҳаст хулас. Нархи хона $27,500. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Леваканд, пештара Сарбанд, се хонага квартира бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад. Дар Обшорон ҷойгир аст. Доми 1, квартираи 33. Доми 4 этажа мебошад. Хона дар сеюм ошона углавои нестаи байна. Общая площадь 51 метри квадратӣ. Об, свет ҳама вақта ҳастай. Мотор дора навай, кондитсионерам навай, термексам навай. Турбаи об ҳамаш навай, терезаҳои балкон ва хона пластикай. Мактаб, коллеҷ, литсей, масҷид ҳамаш дар пешаш мебошад. Дига арзон намешавад. Беҳуда занг назанед. хоҳиш мекунам соҳибаш. Нархи хона 180 000 сомонӣ, нархи охирша. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 26 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва срочно фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ. дар Гипразем, шаҳри Душанбеда ҷойгир аст. лекин дӯстони азиз, ин хона камтар гуфти урусо нестыковка дора. чиба ки дар якум ошонаи новостройка гуфтагиай, биноҳои новостройка якум ошонашон ҳамашон қариб магазин мебошад. барои ҳамин камтар ҳамин чизда ман ҳайрон шудам. мумкин соҳибаш ягон ҷода хато кардагӣ бошад. ва дӯстони азиз, огоҳтон мекунам ки чӣ маълумоте ки мо дар видеомон пешниҳоди шумо мекунем, оиди нархи хона, оиди худи хона, ҳамаи маълумота барои мо соҳибои хона метиҳанд. дӯстони азиз, соҳибои хона хонаошона дар эълон монданианд. мо дар чӣ маълумоте ки доранд ҳавая метиҳанд, мо дар эълон пешкаштон мекунем. дӯстони азиз, барои ҳамин чӣ маълумоте ки ҳастай ҳамаша соҳибои хона рӯй кардагианд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 6 сотиқ замин дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. аниқтараш болои 12 микрорайон нархи замин 185 000 сомонӣ мебошад. 6 сотиқ замин. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, ду хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст, назди магазини Анис. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, бо ҳам мебелу ҳам битавои техникаш дар назди торгови центр ва ҷошам ҷои хуб мебошад. ба гуфти соҳибаш нархаш 295 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар қараболо, рӯ па рӯи кохи борбад. хай ҷош да гап нест, ҷош бениҳоят хуб мебошад ва шумо метавонед ин хона ду хонага кунед, барое ки квадратураш 48 метри квадратӣ мебошад. ҳамхали имконията дорад. худи дом 20 этажа мешавад. айни ҳол сохтмонаш рафтестай, дар дуюм ошона қарор дорад сохтмонаш. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона 227 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. яке аз арзонтарин хона дар ҳамин территорияи қараболо ба ҳисоб меравад ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои агентства мебошад. дӯстони азиз, офисшон дар 82 микрорайон пеши нотариусдай. марҳамат, ҳама рақамҳо дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, 6.5 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 калидор, кухни, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғил дорад. ҷойгир аст дар совхози Файзалӣ якум. об, свет ҳаст. соҳибаш мегӯяд ки ремонташ навай мешавад, бидроеву зиндагӣ кунед.
гирдуш маҳкамаи қарибиш да масҷид, магазин, мактаб ҳаст, раҳи мошинам наздик мебошад. нарх 180 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бухтар як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар чоруму шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар нихӣ, дар бинои хиштӣ ҷойгир аст. соҳибаш мегӯяд ки бо таъмири хеле олӣ ва бо шароитҳои хуб ва бо чизу чорааш ки дар наздикиаш боғча, мактаб, донишгоҳ, варзишгоҳ, бозор ва махоза ҷой дорад, фавран фурӯхта мешавад. камтар имкони арзон кардан дорем. нархи хона 166 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва бо тамоми ашёҳояш фурӯхта мешавад. хона дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе дар наздикии мактаби 63 ва отдели шоҳмансур 2 ба назди дом маршрути 5 ва автобуси 20 мегузарад. ба тамоми самти шаҳр қулай ва наздик аст. рости гап дӯстони азиз, аниқ гуфта наметавонам ҷош куҷояй, чӣ ба ки ман намедонам мактаби 63 ва отдели шоҳмансур 2 дар куҷояй. нархи хона 300 000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат як хонага бо масоҳати 58 метри квадратӣ шуморо метавонем ба ду хонага табдил тиҳен дар чорумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка айни ҳол сохтмон рафтааст. хона дар назди стадиони нав ҷойгир шудааст. нарх 169 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 10 сотиқ замин 4 дар хона ҷойгир аст дар мирзоянс. соҳибаш мегӯяд ки хона тайёрай, медарои зиндагӣ мекунӣ, ҳамаш қоидааш хатӣ, харидор бошӣ бо муомила менем. нархаш 180 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавор монд. раҳмати калом дӯстони азиз ки моро то охир тамошо кардем. то боздид барори коршумода худо нигаҳботон боша.